хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Инак як хабари фаврии дигар баҳри ҳама нафароне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Федератсияи Россия қарор доранд. Хабар оиди маҳкам шудани сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва, яъне ки дар Федератсияи Россия. Чиқале ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аз сабаби анаҳамин беморӣ нафароне ки ба ин беморӣ мубтало мешаванд ба карантин равона карда мешаванд. вале мутаассифона 3 корманди сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ба анаҳамин беморӣ гирифтор шуданд ва Федератсияи Россия тасмим гирифт ки ҳама одамоне ки бо он 3 нафар мулоқот доштанд ба карантин равона карда шаванд. Яъне тӯли муддати 14 рӯз кормандони сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия бояд карантин карда шаванд ва дар инҷа андешаҳо ба вуҷуд меояд, суолҳо ба вуҷуд меояд ки оё шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аз сабаби маҳкам будани сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Россия чӣ тавр маълумотҳои худро дастрас кунанд ё чӣ тавр дархостҳои худро ба сафоратхона пешкаш кунанд. Дар ин ҷоз мо як номе мемонем, дар анамин ном метавонед шумо дархостҳои худтона пешкаш кунед, оиди чипта гирифтан, оиди кушода шудани границаҳо ё ки оиди рейсҳои чартерӣ. Мо номша дар анаминҷа менависем, бо тариқи онлайн шумо метавонед бо коргарои анамун сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия дар тамос бошед. Вале мутаассифона тӯли 14 рӯз коркунои сафоратхонаи ҷумҳурӣ ба карантин равона карда мешаванд. ин карантин бо дархости ҳукумати Федератсияи Россия мебошад барои пешгирӣ кардани анаҳамин гуна беморие ки дар сартосари рӯи дунё паҳн шуда истодааст. ҳамин буд хабари фаврии мо, бародарои азиз. Дар канали Юристиҷей обуна мешавем ва саволҳои худтона метавонед дар поёни анамин видео пешкаш бигардонену агар ягон савол ба сафоратхона дошта бошед, ана ҳамун номе ки мо навиштем дар ҳамунҷа даромада саволотона пешкаш кунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. Он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд.